Кунем, ҳеҷ мумкин нест, ки мо таърихи худамонро нест кунем. Давлат таърих дорад. Зиндагии худамро пешниҳод мекунам ва омадани ман ба Ҳизби Демократам бисёр аъзоҳои ҳизб собиқадоро боварам надоштанд, лекин ман исбот кардам, ки ман ҳизб парлумонӣ шуд. Як мо эълон кардем, ки Ҳизби Демократи Тоҷикистон ҳизби оппозитсиони конструктивӣ, яъне бо ҳама азҳоб кор мекунем, бо ҳама табақаҳои ҷомеа кор мекунем, алалхусус бо ҳукумат, ба ҳизби ҳукмрон. Барои чӣ? Нуфузи бештар дорад. Сохторҳо, идораи давлат дар дасти ҳизби ҳукмрон ва ҳукумат аст. Барои чӣ бо ин мо кор накунем? Лекин новобаста аз ин, аз таҷрибаи парлумонии ман медонед, ки ман тамоми нуқтаҳое, ки новобаста аз ӯ шахсият ки аст, мансуб ба ки аст ва хештавори ки аст, мансуб, масалан, як вазорат, як шахсият ки аст, ман бисёр интиқоди сахт мегирифтам ва пуштибонӣ аз мардум ва аз манфиатҳои мардум мекардам. Чӣ корти пластикӣ буд, чӣ интернет буд, чӣ дар соҳаи банк қарзҳо буд, хеле мавзӯъҳои зиёде буд, ки мо дар муқобили ҷараёни ҳамин ҳукумат мо камбудиҳои зерсохторро гуфтем, барои ислоҳ пешниҳод кардем. Пас куҷои мо ҳамин ҳукуматӣ аст? Аммо кадои ҳамин агар мо ҳукуматӣ бошем, хати муайян кашида шудааст, ки аз ҳамон хати сурх гузашта наметавонед, то ҳамон хат метавонед танқид. Буни, хати сурх кадом аст, ки вақте ки ман истеъфои як вазира пешниҳод мекунам, вақте ки ман, масалан, як сохторро пурранг зери танқид мегирам, ки ҳамин кори ҳамин, масалан, вазир зидди арзишҳои демократӣ, зидди ҳукумат аст, зидди ҳатто, масалан, сиёсати президент аст, зидди манфиатҳои миллӣ аст. Хуб, ина кушода равшан гуфтанам кори осона нест, ҳар касам намегӯяд ина. Лекин мо ин, масалан, шумо худатонам шоҳид ҳастед. Ман фикр мекунам, ки дар ҳамин 7 соли охир дидед, ки мавзӯи гуногун буд. Ҳатто дар баъзе сайтҳо шахсе, ки муқобили, масалан, равиши об меравад гуфта, масалан, мақола менавистанд. Лекин бо дар назар бигиред, ки шахсан ба ман зиёда аз 4000 ариза ворид шудааст, зиёда аз 4000 ариза, ки ҳамаи аризаҳоро мо баррасӣ кардем. Кам аризае монд, ки қаноатбахш нашуд, то ҳадди он ки, масалан, прокурор як ноҳияро аз кор гирифтанд дар асоси аризаи шаҳрвандон. Узри зиёд, ки ҷараён аст дигар. Посухамро гирифтам, аммо вақти мо ҳозир каме маҳдуд аст. Ду суоли хеле кӯтоҳи дига доштам. Мо ин суолро аз ҳама номзадҳо мепурсем, аз шумо мехостам бипурсам: агар дар дебат ё баҳси зинда бо номзад ва раиси ҷумҳури феълӣ Эмомалӣ Раҳмон рӯбарӯ шавед, ба ӯ чӣ савол медиҳед? Агар чунин шароите фароҳам шуд, ки ҳама номзадҳо дар дебат иштирок кардед. Албатта, савол ҳамин аст, ки новобаста аз он ки кадом ҳизб ҳукмрон ё ки дигар ҳизб вақте ки ба сари қудрат меояд, барои азҳоби сиёсии дигар, барои дар амал нишон додани мавқеъу барномаву оинномааш чӣ имкон медиҳад? Яъне дар давлатдорӣ, масалан, дар ҳукумати иҷроия онҳоро роҳ метиҳанд ё наметиҳанд, ё ками хел ранги бачаи угай мемонад. Ҳукумат бо ҳама ҳизбҳои сиёсӣ дар як сатҳе бояд ки тақсим бояд бошад. Ҳама ҳизбҳои сиёсӣ бояд дар идораи давлат иштирок кунанд. Барномаи худашонро, кӣ ҳастанд, чӣ имкон доранд, чӣ номзадо доранд, бояд ба мардум, ба ҳукумат, ба ҷомеа нишон бидиҳанд, ҳиссагузор бошанд, ҳамчун як бесплатный комментатор набошанд. Аз ин, масалан, барнома, чӣ бигем, рӯзнома ба як рӯзномаи дигар не. Дар амал мо чӣ карда метавонем? Ҳизбҳои дигара мутахассис зиёд доранд, мо бисёр корҳоро карда метавонем. Мо аз баъзе мутахассисое, ки имрӯз дар соҳа кор мекунанд, беҳтар, хубтар мутахассис. Ҳам Саидҷафар Усмонзода, вакили парлумони Тоҷикистон ва раиси Ҳизби Демократ, ва Шокирҷон Ҳакимов, сиёсатшинос ва муовини раиси Ҳизби Сотсиал-демократии Тоҷикистон ҳастанд. Хушомадед ба барномаи мо. Хуб, муҳтарам Саидҷафар Усмонзода, гузаштани ҳокимият аз падар ба писар сулоласозӣ ё низоми подшоҳӣ магар нест? Дар ин бора назаратон чи аст? Аз шумо шурӯъ мекунем, марҳамат. Сараввал дуруд бар шумо ва ба устод Шокирҷон Ҳакимов ва бинандагони азиз. Бубинед, қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як фард, ҳар, масалан, ҳизбҳои сиёсӣ, ташкилотҳои ҷамъиятие, ки, масалан, дигар талаботи қонун муайян мекунад, ҳуқуқ додааст, ки пешниҳод кунанд. Ҳанӯз ягон, масалан, аз тарафи ҳизби халқи демократӣ, аз тарафи шахсан президент ё ҳукумат ягон иқдом, ягон эълоне нест, ки барои президенти оянда, яъне Рустам Эмомалӣ, пешниҳод карда мешавад. Вале қонунгузорӣ ҳам ягон маҳдудият ҳам нест, ки агар ки Рустами Эмомалиро ҳизби халқи демократӣ пешниҳод кунад. Барои ҳамин бояд дар назар бигирем, ки чун қонунгузорӣ мухолиф нест ва албатта мардум ҳақ доранд, ки ҳар чиро мушоҳида кунанд, пешгӯӣ кунанд, таҳлил кунанд, вале мутобиқ қонунҳои ҷории Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон масалан маҳдудият нест. Ва агар гап дар сари шахсият биравад, албатта ин саволи дигар аст, ки метавонем дар ин бора баҳс кунем. Бибинед, агар шумо мегӯед, ки яъне қонунҳо ҳеҷ мамоният накарданд, ва ҳоло мехостам аз Шокирҷон Ҳакимов пурсам, ки назари шумо дар бораи ин шеваи давлатдорӣ ва давлатсозӣ чӣ аст? Айни суоле ки ман ба Саид Ҷаъфар додам, шумо чӣ назар доред? Бояд таъкид намуд, ки шакли идораи давлати Тоҷикистон ҷумҳурӣ аст, на монархияи мутлақ ва на монархияи маҳдуд. Ва яке аз стратегияҳои давлатдорӣ, ки тарзу усули ҷумҳуриро эътироф намудааст, бо дар назардошти рай ва иродаи мардум тариқи интихобот ва дар замони муқаррар намуда баргузор намудани интихоботҳо мебошад. Интихоботҳо ҳамзамон бояд мутобиқ ба санадҳои ҳуқуқи байнулмилалӣ бошад, одилона ва ҷойгиршавии нирӯҳои сиёсиро дар кишвар ифода кунад ва афкори ҷамъиятиро низ. Аммо бархилофи фалсафаи шакли идораи ҷумҳурӣ, боиси таассуф аст, ки баъзе кишварҳои пасошӯравӣ ва дигар давлатҳое, ки низоми сиёсии номукаммал доранд ё режими сиёсишон авторитарӣ, тоталитарӣ ё худкома мебошанд, бо истифода аз усулҳои ғайримашрӯъ ба пайвандону фарзандонашон ё ба онҳое, ки робитаи коррупсионӣ доранд, шароити мусоидро ҷиҳати ишғоли вазифаи мансаби президентӣ ба вуҷуд оварда, ба ҳамин васила иштироки шаҳрвандонро дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлат фавқулода маҳдуд мекунанд, ки паёмадҳои манфӣ низ доштааст. Шокирҷон, ташаккур. Вале ҳамчун қонуншинос шумо, оё қонунҳои Тоҷикистон ба ин сценарий иҷозат медиҳанд, ки ину он дар бораи меросу ворисии Эмомалӣ Раҳмон баҳс мекунанд? Вақте ки сухан дар бораи қонун меравад, аз лиҳози назарияи ҳуқуқ қонунҳои ҳуқуқӣ ва ғайриҳуқуқӣ ҳаст. Аммо ба таҷрибаи баъзе кишварҳои худкома мутаваҷҷеҳ шавем, чун парлумон бештар ё аксарияти мутлақаш бо намояндагӣ аз як ҳизб тариқи мувофиқа ба мақомоти қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ интихоб мешавад, ифодакунанда ва инъикоскунандаи иродаи сиёсӣ нафаре мебошад, ки дар қудрат мақоми аввалро дорад. Аз ин хотир чунин қонунҳо моҳиятан ба конститутсионализм ва парламентаризм ва дар усул ба ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд маҳдудият оварда, фаъолияти низоми илму маорифро низ маҳдуд мекунад ва дар усул дар тамоми риштаҳои муносибатҳои иҷтимоӣ ва сиёсӣ фарҳангӣ таъсири манфӣ мерасонанд, зеро ки дар зеҳни мардум ва хотираи таърихии мардум чунин як андеша ташаккул меёбад, ки бидуни доштани робитаи авлодӣ ё муносибатҳои коррупсионӣ бо доираҳое, ки тасмимгирӣ дар ҳалли тақдири давлатдорӣ ва равандҳои иҷтимоӣ ва сиёсӣ таъсири муассир доранд, вобастагӣ доранд. Ва аз ин хотир чунин низомҳо номукаммал буда, чун қоида одатан дар ин ҷа коррупсия ва тарзу усули феодалӣ ё асри миёнагӣ ба фарҳанги сиёсӣ табдил шудааст ва ҷалби сармояи хориҷиро низ халалдор мекунад. Бале.